таваҷҷӯҳ! озмун байни журналистони кишвар барои маводи беҳтарини журналистӣ дар мавзӯи инъикоси масоили пешгирӣ аз зӯроварӣ бо таваҷҷӯҳ ба шахсоне ки дучори зӯровариҳои шаҳвонӣ ва гендерӣ шудаанд. Дар озмун журналистон аз расонаҳои иттилоотии ватанӣ, матбуот, телевизион, радио ва блогерҳо иштирок карда метавонанд. ғолибони озмун дар номинатсияҳо бо дипломи озмун ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ мешаванд. қабули ҳуҷҷатҳо то санаи 20 апрели соли 2022 давом мекунад. онҳое ки мехоҳанд дар озмун иштирок намоянд бояд дар саҳифаи фейсбукии телевизиони Симои Мустақили Якум бо талаботҳои озмун шинос шуда, ҳамчунин аз он ҷо дархостро боргирӣ кунанд. Дархостро пур карда ба суроғи электронӣ ирсол намоед. озмун бо дастгирии Tashabbusi Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Tashabbusi Нури Рӯшноӣ як шарикии глобалӣ ва бисёрсола байни Иттиҳоди Аврупо ва Созмони Милали Муттаҳид аст, то ҳама шаклҳои зӯроварӣ нисбати занон ва духтаронро то соли 2030 аз байн барад.